50 сомаш ҳам кафолатш 10 солай, 90 сомаш ҳам кафолатш 10 солай. Ана акунун нарафи лесин сом мезгарем. Мумкин ҳозир ҳамёрам агар мо хушуд чиндем то 10 тона бемалол мебардем. Бемалол. Лубойшта кафолат метавонад. Бемалол баровардан мегирад. Бемалол. Ҳами гилора 35 сом чинда метия гарантия қати. То чанд соли ра буген гарантия мета барои пасадка кад рафта айсари нав чинда метия. Бемалол. Курушта ҷавоб метада куруш. Чӣ хел бичинем ки нашина. Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз мо шаҳри Бохтар омадем. Дар инҷо олами брусчатка, тротуарни брусчатка мегин, кафелни шай, кафелни сафед шай, ҳама намудош аст. Тақрибан ай 80-90 намуди зиёд брусчатка ҳаст. Худо хоҳад видеоро бо диққат то охирш тамошо кунед. Як квадраташ чанд сом мешавад, ҳаққи устод чанд сом мегирад, чӣ хел мечинад, чанд сол кафолат дорад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. ҳозир барои шумо бо пурратар манзира берун баромада нишон медиҳем. аз тарафи шаҳло буромаде дӯстони азиз, ба тарафи вокзал рафтанда, аз тарафи ростмон дӯстони азиз, аз ЕНФ заправка ҳастай. ин парада бошад олами брусчаткаҳо. ҳозир барои шумо як дақиқа нархоша гам мезанем, чанд сомон аст, чӣ хел аст дӯстони азиз, бисёр дизайнош аст. дӯстони азиз, мо навора сар кардем, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. Чанд сомон, чӣ хел мешавад, ҳаққи устод чанд сом мешавад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. хоб акрамҷон, дар инҷо мо чанд намуд ва чанд сома сарша то чанд сомара ҳастай? Дар инҷо мо ай зиёда ай 80 қариб ки то тай 100 намуда мерава. Ай 50 сомон сар кадаги то 95 сомон брусчатка ҳастай. Ҳастая? Устоям ҳастай, усто проблема нест. Устоам ёфта метием. ҷое ки одамои устои хидмон мерад мезанад, мисол кафолат метия барои задаги хичон. Бисёр ҷо мебаранд, усто наметонанд чинда. Системаи шикастанаш ҳам бисёр мешавад, як тарафа мечинанд, мисол наметонанд, ай ҳамун сабаб камтар душвор мешавад чинданаш. Аяла кам хай гап зада мерем. Хоб ҳозир ҳамин намуду чанд сомон аст? Ё. Ҳамин намудош сементои Эрон қати ҳастай. Ҳамин ҳозир дидисаги мо сементои Эрон ай. Як наздиктар мебарем. 95 сомон ҳамина рехта метием ҳозир. Ана бо ҳаста ҳамина краскаи сафед қади рехта метием 80 сомон мешавад. Краскаи сафед мақсад ранги сафед ё ки ай болош краска кардаги? Не, краскаи сафед ҳам чиста ҳами меояд. Фақат ай ҳами сементи чизаш фарқ мекунад. Фаҳмо. ин роз мешидаги чанд сом мешавад? Яки мешидагиш айноми канали шумо гап зананд 90 сомон карда метием ҳамина. Сементи Эрон қатиҳо. Вайш 10 сомон разница дора баиш. 80 сомон краскаи сафед титан меган. Ваем краскаи зура. Кафолатш чанд кафолат метем? Кафолатш барои хунук задан болои ҳамин. Барои хунук заданаш фақат 10 сол кафолат метем. 10 сол, рангш рафтанда чӣ кафолат наметем? Не, рангш намераванд ё умуман. Намераванд. Не, дог агар мисол ягон чи болошонда чӣ кадан агар ягон дог бигира, ҳозир химикато буромаде самҷед. Тоза мекунад. Тоза мекунад, мерава бемалол тоза мешавад. Хоб ин поёнгиёш чӣ хел ё? Ин поёнгиёш ё 70 сомон мешавад. Як квадрат. Як квадрат шо. Ғависиш ҳам ё чанд қа бошад? Як гап зада мерем? Бисёрош як ё зависи дар ҳамун гилш мекунад. Як хел гилош ҳаст, калонтар боша ғавстар мешавад. Майдатар боша 2.5. Калонтарош то 2.8 ҳаст. ё чанд ай ҳозир? Ин 2.5 ай ҳозир. Ҳамаш стандарт 2.5. Фаҳмо. Кафолатш то 10 тон мошина бемалол бичинанд, мисол бо булош бигардонанд бемалол мешавад. Ака Акрам, бисёр брусчатка ду намуд мешавад. Я намудаш ҳаст ки рангаш пур аст, я намудаш ҳаст болош рангаш адина, тараш бо дига хел аст. Чӣ хел аст? Однослойка меган ира ва ё дуслоя мешавад. Тагиш мисол дига света, болош дига свет. Ино ҳамаш однослойка мешавад. То ташша як хел. Як хел ранг қати ай. Мақсад болош дига ранг, таш дига хел аст. Як аз наздиктар нишон метем, ина бридаги аст, ташам як хел ранг аст. Ба хиёлам ай шумо ҳамашам хела ё ки ҳамаш не, ягон тавхели надорем мо. Ҳамаш як хел аст. Ҳамаш як хел. Яъне ки пони ранг ай. мақсад болош хиста намеравад. бо як чизае ки мо ҳами 50 сомое ки ина мардум меган ки 50 сомон вай дига сифатш пастара не. Иҷа фақат гап дар ҳисоби краскаи ҳами меравад, дар даруни сементи ҳами. Сементи ҳами. 50 сомаш ҳам кафолатш 10 солай, 90 сомаш ҳам кафолатш 10 солай. мо дар навори пештара кадаги будем, дар ҳамун комментариҳо бисёри бад буд, мақсад гап мезадан. 50 сомаш ҳам ҳавай ай. Ҳамай. Бемалол. Ҳамин химикат ҳамай ҳавай да ҳами ҳам як ай, дар ҳамун 90 сома ҳам як ай мисол не ки фақат дар ҳисоби ҳами краскаи даруни ҳами фарқ мекунад. Бисёртар меравад, қиматтар мешавад. Фаҳмо. Сементи Эрон қиматтар барои ҳамон. Ё чанд сомон ё? Ё ҳам 70 соми мешавад. Квадратш. Мана ин краскои сафед ай ина. Инам ё краскаи сафед ай. ҳамира бо мешавад ки сафедтар када мақсад бизанем. Чанд свет роли берун дам ҳастай. ҳоли нишон метиҳем насиб кадаги боша. Ин малочни ай. Ё квадратошон 60 сом ай. Ёша.
ҳаққи усто мисол ҳамёро чанд сим мечинад як квадратча ҳами гилора 35 сим чинда метия гарантия қати то чанд соли ра буген гарантия метия барои пасадка кад рафта айсари нав чинда метия бемалол курушта ҷавоб метия да куруш ҳаста усое ки 25 сим мечинанд мақсад ваё хай бо мебаранд проблемаошон бисёр мешавад ина замина нигоҳ кинед дӯстон азиз заминдам мақсад вариант кадом мондага кадом намудаш чӣ хел мебарад як бор ай пара нишон метаҳем наи ма хиёлам доллар аст ҳам хел аст доллар тамошо кинед чӣ хел хушрӯ баромадагия ҳам хел якат заминда чинда рафтагия кадом намудаш дар кор бошад медуроед тамошо карда интихоб карда бемалол харидорӣ карда мегиред хоб и бо сирх шудааст и сирхай гули сирхай иёам квадратошон 60 мешавад инаи 3D ном дорад хайра ҳама медонад ай ҳама гули хадавои ҳами ай даним амин иам 60 мешавад квадратошон иёши на иё ипарадамдаст иё стили хайтек ном доранд 15 ба 30 размерошон бо ҳами дорад 25 ба 50 ҳозир и чанд ба чанда и 15 ба 30 размерошон квадрати 65 сомон 65 сомон ида усто чанд сим мечинда бошад ҳамирам нархи ҳавай 35 сом ҳами зависид ай ҳамун соҳибхонара худаш мекунад мисол хонаша мебинанд размери кусок бисёр меравад кусок бисёр рафт мисол устод аваё диск қайда наметиҳанд устод худаш дискша мебарад мисол балгалкаша мебарад ай ҳамун ҳисоб вақте кусок бисёр рафт бурчатка ад насло кашид диска бисёри бад истифода мебарад қинай бурида нушида ина дӯстони азиз хулас ай чанд сомон сар шуда гуфтем ай 50 сомон сар мешавад иншоалло бо хай биёянд ай 50 сом арзонам када метиҳем иншоалло пеши пеш то 95 сом мегӯем хай иншоалло бо вайшам арзон када метиҳем ба хотири пештара навормон сементи эрон арзонтар буд ҳозир любой одам медонад сементи эрон 220 сомон қопча 200 сомон ҳаваям бо наметан кам метан 50 қопча 100 қопча пештара вақт мо 500 қопча кати меовардем бемалол корбона медидем ина дӯстони азиз тамошо кинем бо чӣ хел хушрӯ буромадага замина чинда буромадага як тамошо мекунену интихоб карда рафта мегирем барои сокиломон ҳаст фундаментонам сокило ҳаст сокило мана 60 сомон инаи сементи эрон аи боло будагиш ё 75 сом мешаванд дигар боқӣ мондаш ҳама 60 квадратошон ҳай худо хоҳад яки бурчаткам гирифт сокилонам гирифт иншоалло бо нархоша таври када метем латокошам ҳастай бардиурошам ҳастай чанд свети чанд намуди буган барои лесинса ина берундам ҳастай ҳоли мебуроем нишонтон метем азиз ҳозир ипарана нишон дадем кафодам дизайн вообще бисёр аст тамошо кунед ассортимент много мега ку тамошо кунед як қадам ки рафтага кадомш дар кор бошад бемалол интихоб карда мегирем акнун ҳозир берун мебуроем берунда латокам ҳаста ва барои лесинсом ҳаст вайшам барои шумо ҳозир нишон метем хуб ина дӯстон азиз берун буромадем берундам чинда мондаги ассортимент беҳад бисёри бад аст ҳамун дарунда нишон додаги ҳамун чиза бахӯрама дубай и чанд свети буген ҳамун свет кадам мешавад светош бо алиш чида мегирам алиш чида мегирам мубангиёт ҳамун закас чӣ хели свети буган мо ҳамун хел свет кадам метиҳем ина раҳат тамошо кунед чӣ хел хушрӯ чиндаги мақсад бемалол об шапида тоза карда шуштан мегирем ягон доғ шид химикатошам ҳаст гуфтена ҳаста иншоалло ҳозир ҳамаи чизо буромадаесан ку бемалол худо я интернет да буромада вале иншоалло мо ҳам насиб кардаги боша аппаратча мерем миёрем ҳамиам размери 15 ба 30 мешавад свет дига хариши кушидага бо ира зард када мешавад ҳамун закас чӣ хели свети буган мо ҳамун свет када метиҳем фарқ надорад светош рангош алиш шид нархш алиш мешавад алиш мешавад и чанд сом боша ҳозир ҳамирам нархи ҳама 65 сомон аст ина мо гуфтаги 3D мо ипара ина бо дига намудаш ана стили нав буромадаги ҳозир дар ӯзбекистон бисёр ай ҳами чиза дар наздиктар мебиёрем тамошо кунед ё калони ина майдатараш 20 ба 20 ай аиш 30 ба 30 ай мобайни ира чӣ хели свети куне мешавад анами чизора мақсад свеча дига хелам кунем ҳамин хелам не ки гарени базе мебиёд бисёр закас ай мегирифтесем ба обуначамо як бор фаҳмонем мумкин яхилош бинаду ин сиёр ягон доғ фаҳмад ин чи наздиктар мебиёрем питно меган ёра ранги стили хайтек мрамор мешавад яъне ки стили худаш ҳам хела ягон доғ нест ё ака дар наво ранги доғ бор метавад як хел намеёяд бисёр одам меёяд мақсад чӣ мекунад як тишта кам меёяд як тишта мумкин наёяд и худаш стилаш ҳам хели ай мақсад ранги мрамор бояд необичный биёяд мақсад як хелашда бисёр меёяд яъне ки и қавқат доға намеқапад ида маълум намешавад и чирквардор мешавад ана ишам мрамрай и ба сементи худ монад ҳозир мақсад ира болош дамо ов задагем бо ов зани ино пол нирос
меброя болотар рӯшан мешава ба болошда. Ана ишам бо 15 басия ина зард пушид бо болоида. Хеле уже як хат шашкашида рафта мегира. Бале. И чанд сомон иша? Ирам 65 сомон. 65 сомон. Ҳам фақат мобайни сементи Эрон ки хушид баъд нарх дига мешава. Озин ҳамаша гап зада рафтесем, ҳамёра ғавсиш то чанд сомон шидесем ё ғавсиш? Ғавси ё ина и 2.8-тан, ё дига ҳамаш 2.5 мешава. 2.5? Калон кишид ғавс мешава. Майда кишид 2.5. Мустаҳкам мешава. Стандарт ози 2.5 аднаслойка. Аҳа. Ай 2.5 зиёдиш баъд безе. Барои ина газон омро омада сона азиз. Дига кунен чиқа газони хушур буромадас, искусни газон. Ана кунун нарафи лесинсом мезгарем. Бале. Дига кунен чиқа хушур чинда буромадаге лесинсомон чанд сомони ино? Як ё пар мешава, ҳам хелас як комплект. Боло поён. Боло поён 15 баси тагиш мешава, 30 баси болош мешава. 30 баси уд карочи мешава ино. Ино комплектушон сирхош 10 сомон. Аҳа. Май сафедош мраморни вариант боша агар 15 сомон. Аҳа. Сафеди агар сементи Эрон боша ва ям 15 сомон мешава. 15 сомон. Агар мобайна сиё карда да барша бо сафед кана ай ҳамин мрамор мешава. Бо нархош хай алишида мегира. Нархошон фарқ мекунад, лекин ҳар намудаш ҳаста бемалол ва ё чиз. Ина баршта сокулора шинда мондага барои лесинсом ҳам сокулои деволда мешава, ҳам таи лесинсада мешава бемалол мечинад. Ё ҳамон 60 сомон гуфтем, а? ё ҳам 60 сомон. Ина бо чиркбардор дига намуд светош. Я мрамрай чӣ хела ё? Бале, иям мрамрай. Аҳа. Чанд сомош чанд қай? Иям 15 сомон комплектш мешава. Аҳа. Тагитор 15 сомон мешава. Айнаи сокли мрамор рехтаги инҷада бо. Аҳа. Ҳам хеле стили хайтек меган ишам. Хоб, ё чанд сомоне? Ё квадратошон 75 сомон мешава. Ё яъне ки кафене клеқати мечинад. Кафене клеқати мегиранд мечинад. Ина хо гуфтагимон ду тараф сиё мешава, мобайн сафед. Ё чанд сомон ино? Ё комплектшон 15 сом мешава, сиёҳо 10 сомия. Аҳа. Як бор дига наздиктар нишон медиҳем. Комплектда якта поёнгиш қати, якта бологиш ҳисоб мешавад. Бале. 15 сомон як комплект. 15 сомон як комплект. Ина болода бу буручат вақти зимистони дам обповда ягон чи намешавад то ях накна. Аҳа. Ина кафелда болошда ов расид одама чӣ мекуна, ё хеле неста. Аҳа. Фаҳмо. Хоб, ё мраморни вариантай. Аҳа. Ё нархошон чӣ хел ё? Ирам ҳам 15 сомон ай нархошон. Ҳамаш як хел кара чи ё? Ҳам сементи Эрон шуд камтар қиматтар меғалтав, неки зур мебиёд баъзе ба. Бинем бо чӣ хел шур буромада сона азиз. Ина ипарада бо якат ҳам хел чинда мондага кадом вариантиш маъқул бошад, бемалол харидорӣ карда мегирен. Ипарада ина берангшам будааст, абишни. Бале. И бақиёнам арзонтар вариант чая? Анами ҳамун 50 сомай гуфтем, ҳамин намуд мешава. Аҳа. Ина мраморни вариантҳо, иёра 60 сом мегем, иншоалло бо арзонтар мекунем. Аҳа. Ёш хай маллочния, и ҳам 60 сомай. Ё ҳам 60 сомай, ва ҳам 50 сомон мешавад. Аҳа. Асад ки хулас ҳам хел рафта мегирад. Дӯстон азиз, вариант беҳад бисёр аст. интихоб карда небошад, марҳамат. Рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Мисол ман дар муҳоҷирам, шумо дар занг мезанам, дар WhatsApp сурatoш каталогш партиё кадомаш маъқул бошад. Бале. Харидорӣ мекунем, рафта установкаша мешавад худо хоҳада. Мақсад ман омадан шарт нест. Даруни шаҳр да боша, даруни шаҳри Бухтар да. Мақсад ҳамун як хело бисёр ҷо мешад. Ай шаҳр беруна мега ки мо мақсад 20 километрем то 10 километрша пӯчабте ва ин хело туғрӣ намегира. Даруни шаҳри Бухтар бошад, дар Савка бесплатния. Яъне ки 5 километр то 10 километр мисола. Ҳами дуруни шаҳр да боша, мисол чанд қай боша фарқ надора, мо бурда метиҳем. Ай шаҳр берун шид, мисол мошино ҳаст ай арзонтар. мо договор карда, мисол аввал соҳиби бурчаткара пурсида, мақсад баъд равон мекунем, бемалол устошам ёфта метиҳем, мошиншам ёфта метиҳем, фарқ надора. Мо қати худаш маслиҳат карда, баъд мақсад мекунем ҳамин корро. Фаҳмо. Мисол ҳозир як бор дигар дар бораи бурчатка чин ҳамтар маълумот дода гузгарем. ҳамин бурчаткара мо чӣ хел бичинем ки нашина? Ай чӣ сар кунем? Якум таша стяжка карда наркора ки стяжка шарт нест. Стяжка шарт нест. Ҷое ки ҳастай масад лой боша, хок боша пештара, шебин туну карда истода мешава ки масад қими завод. Дар кадом территорияе боша фарқ надора, масад кадом шаҳрай, қишлоқай, ноҳияй, қими завод қати сухой смес меган ва устоо бисёрш мефаҳмад. Сухой смес қати семен мегиранд мезананд, вай пасадка намекунанд. Қими колхозобод меган хидмонда куина. Ана о қими колхозобод мелкия вай
таги замин ромада мера, баъд яктарафа меша буручатка. Яъне ки уже бозӣ ана вай пасадка мета. Ягон вай қими Колхозобод усто меган, вай устое ки қими Колхозобод қатӣ мечина, осончина вай қими Колхозобод. Ай ҳамун сабаб. арзон рафта мегирад. О мезана зада рафта мегирад, баъд ояндаш ӯ намешава. Пасадка мета бемалол. Қими завода изана ко. Қими завод қати чиндан, ай та семен ки боша. Да як қопча семен агар тинак кунад то 8-10 квадрат ҷора мегира як қопча семен. Як қопчаша? Бемалол. Яки зато камтар расход мешавад. Бақват мешавад то 10 тонн бемалол лубои мошина мебурорӣ. Мумкин ҳозир ҳамёнам агар мо хушуд чиндем то 10 тонна бемалол мебардем. Бемалол. Лубоишта кафолат метавонад. Бемалол баромада мегирад. Бемалол. Хулас дӯстон азиз, агар бароишон бо пурратан маълумот дар кор бошад, рақамҳо дар зер навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Агар айноми канали Колхозобод тебуромад, худохат бо ягон сом. Бемалол. Иншоаллоҳ мо арзон када метиҳем. Аю навори пештарам арзон када додем. Меоянд бисёр одамо омадан занг задан ай Россия мисол хизматошона кадестем. Ҳозир қариб ки 1 сол зиёд шуд ки мо ҷара навор нагирифтем. Ҳамхелас касоне ки аз ҳамин бародар харидор карда боша, ҳавли шумо чӣ хел истодааст, фикратон бемалол дар комментария нависед дӯстони азиз. Бемалол озод чӣ хел аст, рангш рафта боша, рангш рафта гӯед, шикастагӣ боша, шикаста гӯед, чизе боша бемалол комментария озод аст. Ҳамхелас бемалол нависта худохат муроҷиат кардан гиред дӯстони азиз. ҳаракат мекунем ки розӣ кунем мисол. Иншоаллоҳ ё ҳам акун ҳаракат мекунам ки сифати хуб шатиад, пага шуморо занг зада безота накунам дӯстони азиз. Хулас видео маъқул шуда боша, як тайта лайкро фаромӯш накунед. ҳам видеоро максимален паҳн кунед дӯстони азиз. манзили мо шаҳри Бохтар назди вокзал норафта мешавад дӯстони азиз, қади рад аст. занг зада муроҷиат кардан мегирем. дастафкаш дигар шаҳр ноҳиё бошад, чӣ хел мешавад ки мурод тамоми Тоҷикистон тамошо мекунад? Бемалол мегӯм ки мо то тарафҳои Нуробод, Муминобод, Данғара, Кулоб, Норак, то дар чои Норак 4-5 таша бемалол мо ҳамҷа рӯӣ кардагем. баъди ҳамун навор мақсад иса то душанбера ма буручатка рӯӣ кардагем ака. Ай Қурған ба душанбера буручатка рӯӣ кардагем. Хулас дӯстони азиз, ина ҳар як шаҳр ноҳиёро номбар кардесай, бемалол шумо омада харидор кардан мешавад. Саломат бошед дӯстони азиз.